ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи тоҷик. Мо ҷараёни рақобатҳои даври чаҳор якниҳоии ҷоми Тоҷикистонро аз мавсими 2026 ин лаҳзаҳо дар пахши мустақим манзури шумо мекунем ва ҷои ёдоварист, ки бо ду бозӣ, яке дидори дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва дигаре рақобати сардори шаҳри Турсунзода ва Истарафшан ва дигаре рақобати байни дастаҳои Эсхатаи Хуҷанд ва Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ. Бозиҳои даври чаҳор якниҳоӣ шурӯъ мешаванд. Тавре медонед, дар мавсими имсола рақобатҳо аз бозиҳои рафту баргашт иборат ҳастанд ва мо имрӯз бозиҳои аввалро шоҳид хоҳем шуд. Баъдан дар моҳи август ҷараёни бозиҳои ҷавобӣ моро бо иштироки ин тимҳо интизоранд. дар воқеъ пагоҳ бо ду бозии дигар Равшан бо Парвоз ва ҳамчунин Вахш бо Хуҷанд нерӯ месанҷанд. Интизор меравад, ки ҳар кадоме аз ин бозиҳо дар пахши мустақим тавассути шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол манзури шумо гардонида шаванд. ҳайати аввалияи дастаи сардорро мебинед. Сармураббӣ Рустам Хоҷаев бо тарҳи ҷойгиршавии 5-4-1 шогирдонашро ба майдон баровард ва ҳамчунин рақиби онҳо тавре маълум аст дастаи Истарафшан дар меҳмонӣ имрӯз бозӣ мекунад ва ҳайати аввалияи ин тимро ҳам барои мо пешниҳод мекунам. Ман баъд аз чанд лаҳза ба пуррагӣ ҳайатҳои ҳар ду дастаро барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. тарҳи ҷойгиршавии дастаи Истарафшан бошад. дар майдон 4-4-2 аст. ин ду тим дар ҷадвали мусобиқа дар Лигаи Олӣ тавре медонед бениҳоят натиҷаҳои бад доранд ва ҳар ду дар таххонаи ҷадвали мусобиқа қарор гирифтанд. Аммо дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон онҳо дар он қисми сеткаи мусобиқа буданд, ки нисбатан ҳарифони сабук доштанд дар марҳилаҳои қаблӣ ва тавонистанд роҳи худро то марҳилаи чаҳор якниҳоӣ ҳамвор кунанд ва яке аз ин ду даста ҳатман дар нимниҳоӣ хоҳад буд. яъне шонси бисёр хуб аст, гарчанде дар чемпионат ҳадафҳо бароварда намешаванд, натиҷаҳо чандон хуб нестанд, лек дар ҷоми кишвар ин дастаҳо якеаш албатта имкон дорад то ба даври нимниҳоӣ роҳи худро ҳамвор кунад ва ин албатта натиҷаи бисёр хубу арзанда ҳам хоҳад буд. Кӣ медонад, баъдан мумкин ҳатто ба финал ҳам баргирад, зеро аз қисмидигари сеткаи мусобиқа бо ғолиби ҷуфти Эсхатаву Панҷшер рӯбарӯ мешаванд. барои шурӯи бозии имрӯза ҳама чиз тайёр аст ва ҳоло мо баланд шудани садои ҳуштаки сардовари бозии имрӯза Амирҷон Хоркашевро мешунавем. хуб, дӯстони гиромӣ, биёед дар бораи ҳайатҳо сараввал гуфта гузарем ва шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон. дар хати дарвоза рақами 1 Аҳадҷон Раҳмат, футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд. рақами 44 Муҳаммадҷон Исоқов, рақами 2 Миркомил Локаев, рақами 17 Ҳоҷи Акбар Узоқов, рақами 22 Ёқубҷон Ахмедов, рақами 9 Иброҳим Зокиров, рақами 63 Абубакр Сулаймонов, рақами 77 Шоҳин Аббосиён, рақами 7 Расул Файзов, рақами 21 Баҳруман Азимов ва рақами 11 Некрӯз Зокиров. Сармураббии даста Рустам Хоҷаев. ҳайати дастаи Истарафшан Дилшод Дадабоев дар хати дарвоза, рақами 1 футболбозони мавқеъи дигар, рақами 2 капитани даста Асадбек Зиёзода, рақами 67 Зоирҷон Турсунов, рақами 14 Абдуҷалил Маназаров, Муҳаммад Исоқов ин ҳолатро бартараф кард. рақами 5 Шаҳзод Иноятов, рақами 22 Фаридун Деҳқонов, рақами 21 Марадона Сафаров, рақами 20 Амирбек Файзиев, рақами 27 Бобур Қосимов, рақами 77 Саидшо Бозоров ва рақами 7 Султонбек Фозилов. сармураббии даста Амин Субҳонӣ, мутахассиси эронӣ ба ҳисоб меравад. гурӯҳи доварон аз шахсони зерин иборат аст. сардовари бозӣ Амирҷон Хоркашев ҳаст, шаҳри Душанбе. ёварони ӯ
ҷурабек содиқов аз ноҳияи варзоб ва комрон хайруллозода аз душанбе ҳастанд. ҳоло вазъияти хатарнок метавонист ба миён ояд, аммо аҳадҷон раҳматов сари вақт аз мавқеи худ пеш баромаду вазъиятро бартараф кард. дувари эҳтиётӣ бахтиёр комилов аст аз шаҳри кӯлоб дар ҷараёни бозии имрӯза ҳамчунин гурӯҳи видеодоваронам ҳастанд. абдулло давлатов аз ноҳияи шаҳри нав, наталья сотникова аз душанбе ва муниса мирзоева аз душанбе дар ҳуҷраи вар кор мекунанд. нозири доварон равшан ишматов аз ноҳияи кушониён ва комиссари бозӣ фаридун абтоев аз шаҳри душанбе ҳастанд. аз канори чап ҳоло ҳуҷуми дастаи сардорро дидем, аммо бенатиҷа. ва довар ишора мекунад аз назди дарвоза бояд туп ба бозӣ дарвоза шавад. амин субҳонӣ аз бозие ки ҳидояти дастаи сарафшанро бар дӯш гирифт, борҳо ба ин ишора кард ки он тавоноии кадрие ки ҳоло ҳаст дар сарафшан кифоякунанда нест то натиҷаҳои хуб ба даст ояд ва ӯ борҳо ишора намуд ки интизори кушода шудани равзанаи гузариши тобистон аст. аллакай аз 1 июл тавре медонед дар тоҷикистон равзанаи гузариши тобистона боз шудааст ва то 29 июл дастаҳо метавонанд футболбозони навро ба ҳайат шомил кунанд ва ё бо бозигароне ки намехоҳанд қарордоди ҳамкорӣ идома ёбад бо онҳо метавонанд хайру хуш кунанд. бо дар назар дошти ҳолате ки сарафшан дар ҷадвали мусобиқа дорад ва он талабҳое ки аз ин бошгоҳи бисёр ҳамсермухлиси кишвар ҳаст борҳо дида шудааст ва мо медонем чӣ гуна зиёд муштоқи натиҷаҳои баланд ҳастанд мухлисон тарафдорони дастаи сарафшан. онҳо бар ин фикр ҳастанд ва интизорам ҳастанд ки трансферҳои хуб мешавад ва даста метавонад аз ин ҳолати нокомӣ ва нобарорие ки айни замон дунболагири онҳо аст берун барояд. ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ бисёр партофти хатарнок буд дар ин ҳолат ва тавре мебинед Марадона Сафаров кӯшиш кард зарба занад, аммо зарбаи иҷро кардаи ӯ сӯи дарвозаи ҳариф нарафт. инҷо боз як ҳолати дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Шаҳзод Иноятов дар лаҳзаи қаблӣ хато кард. ва биёед такроран мебинем ҳолате ки дар лаҳзаи қаблӣ бархурд ба миён омад ва аз саросемагии худ дарҳол аз ҳамин масофаи дур зуд ҷониби дарвоза зарбаро равон мекунад футболбози дастаи Истарафшан. як бори дигар лаҳзае ки бархурд ба миён омад мо мебинем ва дар ҳамон лаҳза тавре ишора мешавад Шоҳин Аббосиён футболбози эронитабори дастаи сардор қоидаи бозиро вайрон кард. дар воқеъ дастаҳои мазкур дар лигаи олӣ паҳлӯ ба паҳлӯи ҳам қарор дорам. дар бораи ин ҳуҷум дастаи сардор сабабал гузарем. аз дур зарба ҳам инҷо ба назар расид ё ин партофт буд. бештар ба зарба монандӣ дошт, вале тавре маълум мешавад Дилшод Дадабоев ҳама чизро зери контроли худ нигоҳ медошт. хуб, сардор дар лигаи олӣ 6 имтиёз дорад, дар зинаи 11 аст. Истарафшан 5 имтиёз дар зинаи 12, дар зинаи охирин. ва Истарафшан аслан ягона дастае аст дар лигаи олӣ ки ин мавсим то кунун ғалаба ба даст наовардааст.
бозии ин ду даста дар доираи лигаи олӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфт. ин бозие буд ки қаблан ба таъхир гузошта буданд ва баъдан 17 июн доир шуд дар сафар. Сардор бо Истарафшан мусовӣ 1-1. ҳарду гол дар қисми дуюми бозӣ зада шуд. иброҳим зокировро меафтонанд дар ин ҳолат. зуд тӯбро бозигарони дастаи Сардор тӯбро ба бозӣ дароварданд. исоқов аз канори рост хеле хуб ба ҳуҷум пайваст мешавад ва як бора ду нафар инҷо кушода шуданд. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. чӣ гуна шонс аст барои дастаи Сардор ва тавре мебинед ин ҳолатро бо мушкилӣ ҳам бошад бартараф карда тавонист дар лаҳзаи қаблӣ Саидшо Бозоров ва эътирози ӯ ҷо дорад. зеро ҳам дастаҳояш хулигии зиёде гузоштанд. аслан онҳо фикр карданд ки дертар шояд бозигарони дастаи Сардор баъд аз қоида вайронкунӣ тӯбро ба бозӣ медоданд, аммо ин тавр набуд. инҷо ирсоли навбатии тӯб ба ҷаримагоҳ, боз як кӯшиши дигар барои зарбазанӣ, аммо натиҷа намедиҳад. зарбаи охирро тавре мо дидем Абубакр Сулаймонов иҷро кард. иштибоҳ дар маркази майдон аз сӯи футболбозӣ бо таҷрибаи дастаи Истарафшан дида шуд. Бобур Қосимов ба хато роҳ дод. аслан ин футболбоз дар роҳандозии ҳамлаҳо ва оғоз бахшидани ҳуҷумҳо хело ҳаракатҳои ҷолибу диданӣ дорад. фишор аз сӯи футболбозони дастаи Истарафшан чандон зиёд набуд. агар каме фаъолтар прессинг мекарданд, мумкин буд ҳамонҷо дар наздикии ҷаримагоҳи дастаи Сардор тӯбро ба худ баргардонанд. Абубакр Сулаймонов бисёр хуб ҳаракат мекунад. пас ба канори чап идомаи ҳамларо мебинем. партофт ба дохили ҷаримагоҳ. ин вазъият ҳоло акнун бартараф мешавад. талошҳои бозигарони дастаи Сардор натиҷа надод. хуб, дастаи Сардор ҳам дар лигаи олӣ танҳо як ғалаба дорад. онҳо муқобили тими Парвоз пирӯз шуда буданд дар оғози мавсим, хотиратон бошад. ин тим дастае аст ки бештар аз ҳама дар лигаи олӣ мағлуб шудааст 8 маротиба. гарчанде дар бозиҳо ба дарвозаи ҳарифон гол мезанад, аммо инҷо чӣ ҳолате ба миён омаданд дӯстони гиромӣ. як зарбае ки аз дур иҷро мешавад. хело ва хело хатарнокам буд. зарбаи задаи ҳоҷи Акбар Узоқов ва мо мебинем ки аз паҳлӯи дарвоза мегузараду баъдан ба он сутуне ки берун аз майдон аст барои нигоҳ доштани тури дарвоза бармехӯрад.
асадбек зиёзода пас ба канори рост, аз он ҷо ҳамлаи футболбозони дастаи Истарафшан акнун тавассути марказ ба роҳ монда шуд ва канори чапро интихоб кардан барои густариш бахшидани ҳуҷуми худ. партофти ту ба сӯи Абдуҷалил Маназаров ба канори рост натиҷа надод ва бозигарони Сардор ҳам дар ин байн боз тӯбро аз даст медиҳанд. Бобур Қосимов паси ӯ ба канори чап Шаҳзод Иноятов. Қосимов инҷо талош кард ва тӯбро аз даст дод. аслан партофте ки ба ӯ анҷом дода буд дар ҳамон лаҳза ҳамдастааш каме мушкил буд барои қабул ва кор кардан. ҳамлагари марказии дастаи Сардор Некрус Зокиров аст ва ӯ тавре дидед як кӯшише кард барои рафтан ба канори чап ва ба роҳ мондани ҳамла аз он сӯ ва баъдан боз ба марказ ба ҷои асосии худ баргашт. тӯбро нигоҳ медорад Дилшод Дадабоев дар майдон баъд аз партофте ки аз сӯи Шоҳин Аббосиён буд. ҷо партофти бисёр хуб, аммо дар қабули он каме ноком шуд Баҳруман Азимов ва талошҳои бозигарони дастаи Сардор ба он оварда мерасонад ки онҳо зарбаи кунҷӣ ба даст оранд. аз зарбаи кунҷӣ ирсоли тӯбро дидем. партофт натиҷа надод. мавҷи дуюми ҳамла боз як ирсоли дигар ва Дилшод Дадабоев тайёр асту ин ҳолатро бартараф мекунад. дар воқеъ ҷои таъкид аст ки сегонаи дастаҳои пешсафе ки дар лигаи олии айни замон барои натиҷаи асоми баландтарин байни ҳамон гурза мебаранд, яъне Истиқлоли Душанбе, Регартадази Турсунзода ва Ҳосилоти Фархор аз идомаи рақобатҳо дар ҷоми кишвар ин мавсим маҳрум шуданд. Истиқлол баъд аз бохт аз дастаи Хуҷанд, Регартадаз баъд аз шикаст аз Эсхата ки соли гузашта ин ду тим дар финал бо ҳам нерӯ санҷида буданд ва Ҳосилот баъд аз бохт аз Равшани Кулоб. инҷо партофт ба ҷаримагоҳ, аммо дарвозабон пештастӣ мекунад ва ин вазъиятро бартараф намуд Дилшод Дадабоев. ҳолати феълии ба миён омада дар рақобатҳои ҷоми Тоҷикистон баёнгари он аст ки дастае ки дар ду соли охир қаҳрамони мусобиқа шуд, яъне дастаи Регартадази шаҳри Турсунзода акнун имсол аз ҷом дифоъ карда наметавонад, яъне аз ҷоме ки ду соли охир пайдар ҳам ба даст меовард. ва ҳамчунин боз як дастаи дигари қавитарини футболи кишварамон Истиқлоли Душанбе ки бештар аз ҳама дар таърихи ҷоми Тоҷикистон комёб шудааст, онҳо низ наметавонанд барандаи ҷоми Тоҷикистон шаванд. аз сӯи дигар ин имкони бисёр хуб аст барои тимҳое ки таи солҳои охир дар ҷоми Тоҷикистон комёб шуда наметавонистанд, махсусан Хуҷанд, Вахш, Равшан ки қаблан ҷоми Тоҷикистонро ба даст оварданд, аммо дар солҳои охир комёб набуданд. ва ҳамчунин албатта барои баъзе аз дастаҳое ки метавонанд барои бори нахуст дар таърихи худ барандаи ҷоми Тоҷикистон шаванд,
шонси бисёр хубе ба миён омадааст. аз ҷумла Истарафшан метавонад бори дигар талош кунад барои баромадан ба финал. қаблан соли 2004 дар финал буд, аммо шикаст хӯрда буд ва Сардор бошад мавсими нахустини худро дар лигаи олӣ сипарӣ мекунад. барои онҳо ҳам шонси таърихӣ аст дар ҷоми Тоҷикистон як натиҷаи хуберо ба қайд гиранд. аллакай расидан то 4-1 ин дастовард аст, вале боз метавонанд ин комёбии худро онҳо идома диҳанд. барои тамошои бозии имрӯза тавре мебинед ба варзишгоҳи Талқаренаи шаҳри Турсунзода чандон шумораи зиёди мухлисон ташриф наоварданд. шояд дар соати дуюми бозӣ, яъне дар назар дорем дар қисми дуюм, баъдан мухлисон алоқамандон ҳам бештар вориди майдон мешаванд. Зокиров пасро хато медиҳад. фоизи тӯбдории 47/53 ба фоидаи дастаи Истарафшан аст ва фишороварии бозигарони дастаи Сардор ба он оварда расонид ки Иброҳим Зокиров тӯбро гирифт. баъдан зидди ӯ қоидаи бозиро футболбози Истарафшан вайрон кард. ҷои ёдоварист ки Амирҷон Хоркашев сардовари бозии имрӯза дар мавсими кунунӣ рақобатҳоро хело хуб ҳакамӣ карда истодааст ва ба фарқ аз мавсимҳои қаблӣ дар кори ӯ ҳам беҳбудиҳои назаррас ба назар мерасад. хато буд дар лаҳзаи қаблӣ аз ҷониби ҳоҷи Акбар Узоқов ҳангоми пас додан. пас ба канори чап ва инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро мо мебинем. иштибоҳ кард Муҳаммадҷон Исоқов дар ҳамон лаҳза. ҳоло мебинем аз ин вазъияти стандартӣ чӣ гуна тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. Шаҳзоди Ноятов ирсоли ӯ ва бубинед дар мавқеи бисёр хубу озоди зарбазанӣ қарор дорад Марадона Сафаров, аммо комёб намешавад. чӣ фурсати хубу имконияти беҳтарин аз даст меравад. аз бозигарони Сардор касе набуд ки пеши роҳи ӯро гирад. партов дақиқ ба ҳамон ҷое омад ки ӯ қарор дошт. аз ҷои худ ҷаҳид, вале зарбаро бо сар чандон хуб иҷро накард Сафаров. ин ҳамлаи дастаи Истарафшан ҳоло идома дорад ва акнун зарбаи задаи Асадбек Зиёзода аз паҳлӯи дарвоза мегзараду аз майдон берун мешавад. ҳамин ҷо дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф мехоҳанд фишор оварда тӯбро гиранд. футболбозони дастаи Истарафшан аммо комёб нашуданд. Расул Файзов ҳам дастҳояшро аз ин ҳолат берун мекунад ва ҷои ёдоварист ки ин футболбоз таҷрибаи бениҳоят ғании бозӣ дар лигаи олиро дорад. қаблан узви дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон ҳам буд ва таи солҳои охир дар дастаи Сардор бозӣ мекунад. дар лигаи якум ҳам ҳамроҳи ин тим буд. акнун дар лигаи олӣ низ ҳамроҳи ин даста фаъолияти худро давом дода истодааст. Расул Файзов идомаи ҳуҷуми дастаи Сардорро мебинем. зарба сӯи дарвоза ҳаст, вале дарвозабон тайёр буд ва он ҳолат ҳеҷ имконияте надод барои дастаи Сардор.
Асадбек Зиёзода Бобур Қосимов боз пасиё ба қафотар худи Қосимов айни замон аз канори рост ҳамларо ба роҳ мемонад. Партофти аввал нагузашт. боз як ирсоли дигар ва мо тавре мебинем Исоқов дифогари дастаи Сардор дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард. Иноятов пасро хато медиҳад футболбози дастаи Зарафшан ва Сардор барои гузаштан ба аксулҳуҷуми навбатӣ тайёрӣ дида истодааст. Иброҳим Зокир ин мазарат Некруз Зокиров буд. Бо ин насаб ду футболбоз дар ҳайати дастаи Сардор ҳастанд, яке Иброҳим Зокиров ва дигаре Некруз Зокиров. аммо ба ҳамдигар ҳеҷ харобат ва наздикие надоранд. яъне дар назар барем хешиву табориро байни ин футболбозон. то ба охир мубориза мебарад Асадбек Зиёзода, аммо натавонист ба тӯб бирасад. Асадбек Зиёзода хело хуб. инҷо идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем. аз худ тӯбро хело дур сар медиҳад ва баъдан довар ишора мекунад қоидаи бозӣ вайрон шуд. як бори дигар метавонед бубинед. анам инҷо Абубакр Сулаймонов хело хуб шуда шуд. инҷо акнун идомаи ҳуҷумро мебинем бо иштироки ин футболбози ҷавон. вазъияти хатарнокро метавонад ба миён орад, вале дар лаҳзаи охир ҳангоми пас додан комёб нашуд. як зарбаи дигар сӯи дарвозаи дастаи Зарафшан ва ин ҳолатро Дилшод Дадабоев тавре мебинед бартараф мекунад. Шоҳин Аббосиён на инҷо утубро аз даст медиҳад ва ҳоло мебинем ҳуҷуми навбатии дастаи Зарафшан ба чӣ меорад. партофти Маназаров нагузашт ва футболбозони Сардор акнун боз тасмим доранд ҳуҷуми худро ба роҳ монанд. Иброҳим Зокиров партофт ба канори чап натиҷа надод. фишор ҳаст аз сӯи бозигарони Сардор, аммо футболбозони Зарафшан ҳаракат карда истоданд аз ин вазъият берун бароянд. Исоқов ва аут ба фоидаи дастаи Сардор инҷо таъин мешавад. Аббосиён зуд тӯбро ба бозӣ даровард. Иброҳим Зокиров на тӯбро нигоҳ медорад. акнун Исоқов ва партофти ӯ натиҷа надод. кӯшиши дуюмбора аз ҷониби Муҳаммадиён боз ҳам самар намеорад. ва футболбозони Зарафшан зудтар ҳаракат карда истодан аз ин вазъият берун бароянд. махсусан садои мураббии онҳо ба гӯш мерасад, ки талаб дорад то зудтар аз ин гуна ҳолат берун бароянд. вале бубинед ба Зарафшан ин кор муяссар нашуд ва онҳо хело дар як ҳолати мушкил қарор мегиранд, зеро боз ҳам
маҷбур ҳастанд дифоъ кунанд. офсайд барои Некрuz Зокиров ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шуд. хуб вақте аз ин стоп-кадр мебинем дақиқан маълум аст ки офсайд аст, аммо барои мо лаҳзае дар кор аст ки аз ҳамон нуқтаи оғози партофт бошад. дар ин ба истоҳ стоп-кадре ки мо дидем аллакай ирсоли топ анҷом шуда буд аз ҷониби бозигари дастаи Сардор. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ, Сардор дар марҳилаи қаблӣ дастаи рахши ноҳияи Восеро аз идомаи рақобатҳо берун кард. аз ҷамъи ду бозӣ бо ҳисоби калон онҳо комёб шуданд ва Истарафшан бошад муқобили Барқчӣ. хело бозиҳои арзанда мешуд, ҳам дар хона ҳам дар сафар. Аббосиён партофти Шоҳин инҷо ҳам дастааш ба туп нарасид. Расул Файзов аз дур зарбаи ӯ ва дарвозабон тайёр. ба камиаш се зарбаи рост аллакай сӯи дарвозаи Дилшод Дадабоев дида шуд ва дар ҳамаи ҳолатҳо мо тавре дидем дарвозабони дастаи Истарафшан аз ӯдаи бартараф кардани зарбаҳо хело хуб баромад. ва тавре мебинед дар баробари мутахассиси эронӣ ки сармураббии дастаи Истарафшан аст Амин Субҳонӣ, ҳамчунин мо тавре дида истодаем мураббии даста Дилшод Аҳадов ҳам фаъолона шогирдони худро дастгирӣ ва ҳидоят мекунад. маъмулан мусобиқаи ҷом дар ҳар кадоме аз кишварҳо як мусобиқае аст ки онҷо бештар мураббиён ба ҳайати дуюм ба футболбозоне ки камтар дар доираи чемпионат бозӣ мекунанд имконият медиҳанд ва ба ин тартиб албатта хело тақвимизичи рақобатҳо имкон медиҳад то ротатсия ҳам карда шавад. аз дур зарбаи бисёр хатарнок ба назар расид, аммо каме баландтар буд. Бобур Қосимов тавре мебинед берун аз ҷаримагоҳ дарвозаро ба нишон гирифт. як бори дигар ҳоло мо мебинем, вале ин зарба хело баланд рафт. вале ҳолати дастаҳои Сардор ва Истарафшан фикр мекунам ин мавсим истисноиам ҳаст, зеро ин ду тим тақрибан ба пуррагӣ. инҷо чӣ хатое сурат мегирад ва мо тавре мебинем автогол сабт шуда истодааст дар ин лаҳзаҳо. дақиқаи 32-юми бозӣ хатои бисёр дағал аз сӯи дарвозабон Асадбек Зиёзода ба ӯ пас дод. капитани даста Дилшод Дадабоев бошад тӯбро нигоҳ дошта натавонист. ба фикрам инҷо ба номи дарвозабон дурусттараш нависанд. автогол ё гол ба худиро дақиқ хоҳад буд, чунки бори охир дарвозабон ба тӯб расид. таваҷҷӯҳ кунед, ин вазъиятро бартараф мекунад Асадбек Зиёзода, ба қафо пас медиҳад. дар ин саҳнаи такрори чунин ба назар мерасад ки аслан дарвозабон имкон пайдо накард ба тӯб бирасад. биёед бубинем. мехост тӯбро манъ кунад, тӯбро боз дорад, вале комёб нашуд. Дилшод Дадабоев ва шояд дурустам ҳаст ки автогол ба номи Асадбек Зиёзода қайд шуд. хуб, ин гуна хато мешаванд. муҳим ин ки ба афсурдагӣ дода нашаванд футболбозони дастаи Истарафшан ва кӯшиш намоянд аз ин вазъе ки ҳоло ҳаст берун бароянд. партофти тӯб ба канори чап.
марадона сафаров. идомаи ҳаракатҳои ӯ, вале пеши роҳи ин ирсол гирифта мешавад. ин дуюмин зарбаи кунҷии футболбозони дастаи Сардор аст дар бозӣ. мазарат ин албатта аввалин зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи Сарафшан буд. дуюмин зарбаи кунҷии худро қаблан футболбозони Сардор иҷро карданд. партофти Бобур Қосимов натиҷа надод. худи ӯ инҷо тӯбро хост қабул кунад, аммо Муҳаммадҷон Исоқов ба ӯ халал расонд. сармураббии Рустам Хоҷаевро барои мо нишон медиҳанд, ки аз шогирдонаш ҷиддитар ва фаъолтар мубориза бурданро талаб мекард. иброҳим Зокиров пас медиҳад ба канори рост. Шоҳин Аббосиён аут ба фоидаи дастаи мизбон инҷо ишора мешавад. Муҳаммадҷон Исоқов тӯбро дар майдон нигоҳ дошт. партофти ӯ ва ин вазъиятро бозигарони Сарафшан бартараф карданд. босту ба ихтиёри футболбозони Сардор мегузарад. умуман асад зиёд ба дифоъ инҷо гузашт Истарафшан ва бо дар назар доштӣ оне ки ин мавсим устувории ҷиддие хатти дифоъи онҳо надорад. пайваста дар бозиҳо гол сар медиҳанд. фикр намекунам дар хатти дифоъ нишастанд. дуруст бошад дар баробари ҳарифе ки аслан аз ҳар ҷиҳат бо онҳо баробар аст. дар мавсими сипаришудаи аслан дар ҳамин мавсими лигаи олӣ омаги як бозие буд ки онҷо Истарафшан ба дарвозааш гол сар надод. он зидди ҳосилоти Фархор буд. 15 март ки 0-0 албатта хотима ёфт. вазъияти хатарнок инҷо метавонист ба миён ояд агар зарбаро Маназаров дақиқтар иҷро мекард. имкониятҳо барои Истарафшан ҳастанд. қаблан зарбаи босарзадаи Марадона Сафаров буд. акнун инҷо кӯшише ки Маназаров дошт, аммо бенатиҷа. ман бояд ёдовар шавам ки дар ҷараёни ҳуҷумҳои қаблие ки Сардор дошт, гарчанде зарбаҳои рости дарвозаи ҳариф мезад, вале хавфу хатари ҷиддӣ ба миён намеомаданд. гол ба таври истисноӣ албатта бо иштибоҳи худи футболбозони Истарафшан ба дарвозаашон ворид шуд. ва муҳим ин ки акнун онҳо ба худ оянду муборизаро давом диҳанд. албатта бозӣ ҷавобӣ ҳаст дар пеш, вале дар доираи рақобатҳои ҷоми кишвар дастаҳо кӯшиш мекунанд дар бозӣ аввал ҳам натиҷаи мусбит дошта бошанд. зеро баъзан вақт дар хонаи худ бозӣ кардан ҳам ҳанӯз маънои натиҷаҳои хуб ба даст оварданро надорад. инҷо идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Сардор ва бубинед чӣ вазъияти хатарноке ба миён меояд. Некрус Зокиров хост ин ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ расонад. партофти бисёр олӣ Абубакр Сулаймонов буд. дифоъгарон ба ӯ нарасиданд. вориди ҷаримагоҳ шуд, баъдан зарба зад ва тӯб аз паҳлӯи
дарвозабон Дилшод Дадабоев гузашт. ва шонси беҳтарин барои дастаи Истарафшан. Инҷо фурсате ки акнун аз даст меравад. албатта доварон иҷозат додан сараввал вазият ба пуррагӣ ҷанбаст шавад. танҳо баъд аз он байрақчаи худро боло мебардорад довар ва ишора ба он аст ки офсайд буд. 1-1 баромада буд бо дарвозабон дар лаҳзаи қаблӣ футболбозии Истарафшан, аммо аз фурсати худ истифода бурда натавонист. ба бахти ӯ албатта офсайд будааст, вагарна ҳатман хело зери тозёнаи танқиду маломатҳо қарор мегирифт барои истифода набурдан аз чунин вазъияти хатарнок. баргузории бозиҳои ҷавобии даври чаҳорякнёи ҷоми Тоҷикистон рӯзҳои 7, 8, 9 август дар нақша аст. Марадона Сафаров. инҷо акнун тубро футболбозии шумораи 7 Султонбек Фозилов аз даст дод ва боз як аксуҳуҷуми дигари дастаи Сардор. ҳоло метавонад вазъияти хатарноке ба миён ояд. Некрус Зокиров тубро нигоҳ медорад ва зарбаи ӯро мебинем, аммо инҷо ҳам туб ба оҳистагӣ аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун мешавад. бори дуюм фурсати беҳтаринро аз даст медиҳад, гӯем хато нест. ин бор чунин ба назар расид ки партофти тубро анҷом будааст Некрус Зокиров, аммо онҷо ҳам дидан мумкин буд ки аслан ҳамдастоваш чандон хуб ӯро дарк накарданд. Аббосиён гузаришио идомаи ҳаракаташ тавассути канори рост ва ин вазъиятро кӯшиш мекунад бартараф намояд Саидшо Бозоров. каме нофаҳмӣ байни бозигарони ду даста ба миён омад. албатта ҳаракате ки Шоҳин Аббосиён дошт хато буд. махсусан дасти худро ба рӯи ҳариф равон карданд. ҳардуро ба назди худ даъват карда ором мекунад ва акнун иҷозат медиҳад бозӣ аз сар гирифта шавад. сардовар Амирҷон Хоркашев. Локаев ба қафотар пас дод. акнун тавассути Абубакр Сулаймонов ҳамлаи навбатии дастаи Сардор ба роҳ монда мешавад. туп дар майдон нигоҳ дошта шуд. Маназаров пас ба дифогари марказии дастаи Истарафшан буд. ҳоло тавре мебинед боз ҳам ба Фаридун Деҳқонов тупро бармегардонанд ба маҳз ӯ нафаре аст ки кӯшиш дорад ҳамлаҳоро оғоз бахшад. Деҳқонов ба канори рост пас дод.
бозам вариантҳои муносиб пайдо намешавад. Фаридун Деҳқонов акнун ба дарвозабон ва бо ёрии Дилшод Дадабоев ҳуҷум ба канори чап метавонад кӯчаду аз ин ҷо аслан ба роҳ монда шавад. Бобур Қосимов пас ба марказ. На, ин партофт ҳеҷ самаре наовард. он вазъиятҳои голзание ки барои Сарафшан тавассути вазъиятҳои стандартӣ ба миён омад чандон бад набуд, аммо бори дигар таъкид мекунем ки ҳамон фурсатҳо истифода нашуданд. Иброҳим Зокиров пас ба марказ. акнун ҳамдастҳои дигари ӯ боз ҳамларо ба роҳ мемонанд. Расул Файзов партофт ба Шоҳин Аббосиён буд, аммо Аббосиён тӯбро аз даст дод. паси додаи Шаҳзод Иноятов нагузашт ба канори чап. бозигарони Сарафшан тӯбро ба худ бармегардонанд ва дар ҳамин лаҳзаҳо Некрӯз Зокиров ҳамлагари Сардор қоидаи бозиро вайрон мекунад. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. вазъияти хатарноке дар ин лаҳзаҳо боз ҳам метавонист ба миён ояд, аммо тавре мебинед аз фурсати навбатӣ доштаи худ бозигарони Сарафшан дуруст истифода набурданд. хуб, дақиқаи илова ҳам намешавад, зеро бозӣ бисёр пуршиддат ва бо суръати баланд ҷараён гирифт. ҳар ду даста ҳунарнамоӣ хуб доштанд дар қисми якум ва бо ҳамин нимаи аввал ҷамъбаст шуд. ҳоло дӯстони гиромӣ, танаффус мекунем, баъдан бармегардем ва қисми дуюми бозиро баъдан якҷо бо шумо умедвор ҳастем тамошо хоҳем кард. бо мо бошед.
نمیاره شما چیکار می‌کنید؟ дӯстони азиз ва бинандагони гиромӣ, ин варзишгоҳи талко аренаи шаҳри турсунзода аст ки дар мавсими кунунӣ дар баробари дастаи
дигари шаҳр яъне регартадааст боз як бошгоҳ аз ин шаҳр сардор дар рақобатҳо пайваста бозиҳои хонагии худро ҳамин ҷо баргузор мекунад ва имрӯз бозии аввали даври чаҳор якниҳоӣ байни дастаҳои сардори шаҳри турсунзода ва Истарафшани Истарафшан баргузор шуда истодааст ва мо шумо тавре мебинем ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи сардор мебошад. ҷои ёдоварист ки голи ягонаро худи футболбозони Истарафшан баъд аз иштибоҳе ки доштанд ба дарвозаашон ворид карданд, яъне ҳангоми пас додан аз сӯи Асадбек Зиёзода ба дарвозабон онҷо дарвозабон Дилшод Дадабоев натавонист тӯбро нигоҳ дорад ва тӯб ба ин тартиб ворид дарвоза шуду 7 гол сабт гардид. ҳоло биёед дӯстони гиромӣ дар бораи ҳайъатҳо гуфта гузарем ва тавре дида мешавад дар ҳайъати ҳар ду даста аслан дигаргуние нест. бо ҳамон таркибҳое ки доштанд дастаҳо бозиро давом медиҳанд ва ин бор муаррифиро аз ҳайъати дастаи меҳмон шурӯъ мекунем. дар хати дарвоза Дилшод Дадабоев аз футболбозони хати дифоъ Асадбек Зиёзода, Зоирҷон Турсунов, Абдуҷалил Маназаров, Шаҳзод Иноятов ва Фаридун Деҳқонов ҳастанд. Марадона Сафаров, Амирбек Файзиев, Бобур Қосимов ва Саидшоҳ Бозоров дар хати ним муҳофиза, ҳамлагари асосӣ Султонбек Фозилов аст. сармураббии даста Амин Субҳонӣ аз Ҷумҳурии Исломии Эрон мебошад ва тарҳи умумии ҷойгиршавӣ 4-4-2 тавре барои мо нишон доданд. ҳайати дастаи сардор ки имрӯз бо пиранҳои ранги сурх бозӣ дорад аз футболбозони зерин иборат аст. дар хати дарвоза Аҳадҷон Раҳматов, бозигарони хати дифоъ Муҳаммадҷон Исоқов, Миркомил Локаев, Ёқубҷон Ахмедов ва Ҳоҷи Акбар Узоқов ҳастанд. дар хати ним муҳофиза Иброҳим Зокиров, Абубакр Сулаймонов, Шоҳин Аббосиён, Расул Файзов ва Баҳруман Азимов бозӣ мекунанд. ҳамлагари марказӣ Некрӯз Зокиров. тари ҷойгиршавӣ 4-5-1. сармураббии даста Рустам Хоҷаев. Зиёзода бисёр ҳаракатҳои ҷолиб дошт. паси ӯ ба канор. Бобур Қосимов ҳамларо давом медиҳад. партофти ӯ ва аз ҳамдастаҳояш касе нест. дар нимаи якум аз ҳисоби омор агар баҳо диҳем, фоизи тӯбдории дастаҳо 48-52% ба фоидаи Истарафшан буд. зарбаҳо 5-3, зарбаҳоиро 3-1 ҳисобида шудааст. зарбаҳои кунҷӣ 2-1, қоидавайронкуниҳо 3-4. умуман бозие ки дастаҳо нишон доданд андаке бо ташаббускории дастаи сардор ва фаули онҳо сипарӣ шуд. ҳамгӯем хато нахоҳад буд, махсусан аз ҳисоби зарбаҳо ҷониби дарвоза ва оморе ки ҳаст. ин чиз бештару хубтар ба назар мерасад. ҳатто як муддати муайяне буд ки ба пуррагӣ Истарафшан ба хати дифоъ нишасту танҳо дар бораи гол сар надодан фикр мекард ки ин дар ниҳояти кор бар зарари худи даста ҳам ҷамъбаст шуд ва мо тавре дидем онҳо бо як иштибоҳи бисёр дағали худ дар дақиқаи 31 бозӣ ба дарвозаашон гол сар доданд. аммо бори дигар таъкид мекунам, аз ҳад зиёд ба хати дифоъ такя зад Истарафшан дар миёнаи бозӣ, дар ҳоле ки дар аввал онҳо ҳам баробари сардор фаъолона бозӣ мекарданд ва кӯшиш мекарданд имкониятҳои муайяне барои худ созмон диҳанд. фурсат инҷо пайдо намешавад. Асадбек Зиёзода пас ба марказ аз сӯи ӯ. идомаи талошҳои бозигарони дастаи Истарафшанро мебинем. Шаҳзод Иноятов ва партофти ӯ натиҷа надод. баъд аз чанд лаҳза тағйирот дар ҳайати дастаи Истарафшан бояд сурат гирад. барои баромадан ба майдон Ҷаҳонгир Сафаров ҳамлагар тайёрӣ дида истодааст.
ва инак дӯстони гиромӣ мо ин лаҳзаҳо тавре мебинем футболбозӣ васт мешавад. Фаридун Деҳқоновро мегиранд мураббиён аз майдон, ба ҷои ӯ Ҷаҳонгир Сафаров ба майдон мебарад. аслан Фаридун Деҳқонов дифоъгар буд дар рафти бозӣ ва ҳамлагарро вориди майдон кардан маънои онро дорад, ки каме тарҳи ҷойгиришаи футболбозони Истарафшан ҳам метавонад иваз шавад. Асадбек Зиёзода хело хуб инҷо гузашт, боз паси ҷавобӣ ба худи ӯ, идомаи ҳамларо мебинем. Партофт ба канори рост, вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд, аммо инҷо партофти анҷомдодаи Амирбек Файзиев тавре дидем чандон дақиқ набуд. Ҳамдастҳояшам ончо ҳузур надоштанд то ба тӯб бирасанд. Муҳаммадҷон Исоқов дифоъгари дастаи Сардор тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон кард. онҷо бошад зуд футболбозони Истарафшан тӯбро гирифта барои роҳандозии ҳамлаи худ омодагӣ мебинанд. аз дур зарбаи задаи Шаҳзод Иноятовро акнун мо мебинем, аммо бенатиҷа ва тавре дида мешавад. талошҳои муайян дар қисми дуюм ҳаст аз сӯи футболбозони Истарафшан. онҳо мехоҳанд он нокомие ки буд ҷуброн кунанд. бозӣ бо даст буд. бале, корти зард ба Шаҳзод Иноятов. Зиёзода хело хуб ҳаракат кард, аммо ба пуррагӣ натавонист пешрӯи ҳамлаи ҳарифро бигирад. ва ҳамон тавре мо мебинем ин лаҳзаҳо тӯба аз майдон берун мешавад. хуб, тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Истарафшан. аз майдон Султонбек Фозилов гирифта шуд, ба ҷои ӯ Шаъбон Наимов вориди арсаи рақобат шуд. ҷои ёдоварист, ки Сардор дар бозии якуми даври ҳаштякниҳоӣ тавониста буд бо ҳисоби калон дастаи рақиби худ Рахшро шикаст 5-0 ва дар бозии ҷавобӣ як рақобати тезутун ва серголро дидем, ки он ҷо ҳам Сардор комёб шуд 4-3. ба ин тартиб аз ҷамъи ду бозӣ онҳо 9-3 муқобили Рахш комёб шуданду ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ омада расиданд. ва дар бораи Истарафшан бояд таъкид кунем, ки ин тим дар бозии ҷавобӣ тавонист бар муқобили Барқчӣ комёб шавад.
1-0 дар сафар. дар бозии якум бошад 2-1 онҳо ғалаба карданд. фурсати муайяне мумкин буд боз ҳам ба миён ояд, вале аз даст рафт. буд дар назар дошти он натиҷаҳое ки дар бозиҳои қаблии ин ду тим доштанд ва махсус таъкиди мо бар сари он буд ки Сарафшан дар ҳар ду бозии қаблиаш дар даври ҳаштакнӯӣ ғалаба кард. ин маънои онро дорад ки ин даста албатта кӯшиш мекунад ва иқтидору тавоноӣ ҳам хоҳад дошт то баҳри баромадан ба нимниҳоӣ мубориза барад. ва бубинед баъзан вақт футбол чӣ ҳолатҳоеро пеш меорад, мисли голи ғайриинтизоре ки ба дарвозаи худ заданд, бо хатои худ футболбозани Сарафшан онҳоро дар як ҳолати ногувор акнун қарор медиҳад. Асадбек Зиёзода тӯбро нигоҳ дошта наметавонад, узр мепурсад аз ҳамдастаояш. бисёр хуб тавассути марказ инҷо ба ҳуҷум гузаштанд футболбозони Сарафшан. акнун партофт ба канори рост, аз инҷо бошад боз як ирсоли на он қадар хуб аз ҷониби бозигари рақами 20 Амирбек Файзиев. яке аз эътирозҳои асосие ки аз сӯи мухлисон тарафдорони дастаи Сарафшан ба миён омадааст дар ин байн, дӯстони гиромӣ, ин аст ки онҳо аз сифати бозигароне ки аз хуриҷи кишвар ҳастанд хело норозӣ ҳастанд ва шонси бисёр олӣ чӣ гуна аз даст меравад дар ҳамин лаҳзаҳо. Марадона Сафаров метавонист ҳисобро 1-1 кунад. аз байни ду нафар хело олӣ гузашт, тӯбро гирифт, дар мубориза бо Миркомил Локаев комёб шуд, аммо зарбаи задааш аз паҳлӯи дарвоза мегузараду аз майдон берун мешавад. мубориза давом дорад. тӯб дар ихтиёри футболбози дастаи Сарафшан боқӣ монд ва акнун баъд аз фаъолона бозиро ба роҳ мондан дар қисми дуюм, бубинед мухлисон тарафдорони Сарафшан ҳам хело фаъол мешаванд. имрӯз як гурӯҳи муайяни тарафдорони ин бошгоҳи овозадор дар шаҳри Турсунзода қарор доранд ва дастаи худро пуштибониву ҳаводорӣ ҳам мекунанд. баҳруман Азимов пас ба марказ, Иброҳим Зокиров, аммо пешироҳи зарбаи ӯ гирифта шуд. дар воқеъ он чизе ки болотар гуфтем дар бораи сату сифат ва касбияти бозигарони хориҷӣ, нигаронӣ на танҳо баъзан вақт худи мухлисони дастаи Сарафшан, балки дар маҷмӯъ кулли коршиносонро ҳам метавонад ба вуҷуд орад, чун ин мушкилӣ танҳо хоси як даста ҳам нест. бисёре аз дастаи дигари олӣ мо интизорам ҳастем ва умедворам ҳастем ки ҷалби футболбозони бо маҳорат ва дорои маърифати баланд аз хориҷи кишвар дар авлавият қарор мегирад. зарбаи бисёр ҳам қавӣ аз сӯи Ҳоҷи Акбар Узоқов ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф карда тавонист. шумораи зарбаҳои кунҷӣ 4-1 аст ба фоидаи дастаи Сардор. хуб, ҳоло суҳбат бо гурӯҳи видеодоварон ҷараён дорад.
ва мо анамон лаҳзаи қаблиро мебинем. инҷо аллакай дар ин байн футболбозии дастаи Сардор тӯбро аз зарбаи кунҷӣ ба бозӣ дароварда боз як ҳамлаи дигари худро ба роҳ монданд. ҳоло маҷбур мешаванд қисман ақибнишинӣ кунанд, вале ҳамла аз нав роҳандозӣ шуд. ва ҳолате ки қоидавайронкунӣ буд аз ҷониби Иброҳим Зокирову ба ӯ корти зард нишон медиҳад сардовар. Tigma bo'ldi. Tur bo'ldi. Tur bo'ldi. Xarosh. Pas. Xarosh. дар маркази майдон горизаи бозигарони Сардор натиҷа надод. Асадбек Зиёзода бисёр зебо инҷо ҳаракат мекунад, тӯбро нигоҳ медорад ва фаули капитан боис бар он шуда истодааст ки ҳуҷуми навбатӣ ба роҳ монда шавад. агарчанде ӯро аз по афтониданд, аммо ҳамла давом дошт ва боз як бархурди дигар боис бар он мешавад то довар рафти бозиро манъ кунад. ҳоло корти зард акнун ба ҳоҷи Акбар Узоқов. барои анамин қоидавайронкунӣ албатта бо сабаби он ки ҳуҷум идома дошт, довар ҳаракат кард халал нарасонад ба идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Сарафшан. аммо дар аввалин фурсате ки ба миён омад, ҳатман бозигаре ки хато карда буд ӯро ҷазо дод. Reclus, tem cabeça em Reclus. Com na fábrica. ҳолате ки мо шумо мебинем, албатта метавонад нигаронии хосаи мухлисону алоқамандони дастаи Сардорро ба вуҷуд орад, зеро яке аз зеботарин голҳои мавсимро дар лигаи олӣ тавре мо дидем дар мавсими кунунии футболбози дастаи Истарафшан қаблан ба ҳадаф расонд. Саидшоҳ Бозоров дар бозии даври 12 ба дарвозаи дастаи Парвоз аз дур бо як зарбаи бениҳоят маҳкаму дарвозакӯби худ тӯбро вориди дарвоза карда буд. масофату дарвоза воқеан дур аст, аммо нафари дигар зарба мезанад ва Аҳадҷон Раҳматов дарвозабони ҷавони дастаи Сардор ин ҳолатро бартараф мекунад. партофт ба Бобур Қосимов натиҷа надод.
ирсоли тӯб ба канори чап ҳуҷуми футболбозони дастаи Сардорро акнун мебинем. Баҳруман Азимов наметавонад аз Зиёзода гузарад. Асадбек пас ба ҳамдастааш Бобур Қосимов. аммо футболбозони Истарафшан натавонистанд тавассути канори чап ҳамларо баромонанд. акнун ирсол ба канори рост ва ҳуҷумам ба канори рост мекӯчад. на, тавассути ин канор ҳам фурсат нест. аз нав боз партофт ба самти чап ва талошҳои навбатӣ барои роҳандозии ҳамла. ҳоло мебинем идомаи талошҳои бозигарони дастаи Истарафшан ба чӣ оварда мерасонад. як футболбоз меафтад, аммо довар ишора дорад чизе нест. футболбозонам бояд дарк кунанд ки бо рушду инкишофи технологияи муосир дигар танҳо ба як бархурди кӯчак афтидан дар дохили ҷаримагоҳ ва талаби пеналти он қадар дуруст нест. фарз кардем агар сардовари бозиам дида натавонад дар ин ҳолат ва пеналти гузорад, ҳатман видеодоварон онро ислоҳ хоҳанд кард. бори дигар афтидани Ҷаҳонгир Сафаровро мо дидем дар саҳнаи такрорӣ. хуб, интизор мешавем. ҳоло ҳеҷ ишорае аз ҳуҷраи видеодоваронам нест. дар ҳайати ҳам Сардор ва ҳам Истарафшан футболбозони легионер аз Узбекистон дида мешаванд ва мо болотар тавре дидем сардовар бо дар назар дошти ҳолате ки ба миён омад онҷо мехост аз аҳволи Ҷаҳонгир Сафаров бохабар шавад. ҳамчунин дар ин байн баҳсҳои байни Ҷаҳонгир Сафаров ва дифогари дастаи Сардор ки аз кишвари Узбекистон аст, Миркомил Локаев ҳам дида шуд. хуб, Амирҷон Сафаров дар умум агар бигирем, дӯстони гиромӣ, дар ҳамон ҳолате ки афтидан буд аз сӯи ҳамлагари дастаи Истарафшан, дактар Ҷаҳонгир Сафаров онҷо афтид, маълум мешавад воқеан ҳам чизе набудааст. то асоси воқеӣ вуҷуд надошта бошад, аз ҳуҷраи ВАР доварро ба назди монитор даъват намекунад. яъне гурӯҳи видеодоварон ҳар як лаҳзаи баҳснокро дида мебаранд, вале бо сабаби он ки дахолати беҷо накунанд ва беҳуда вақт талаф наёбад, чун қарори довар дуруст бошад, ҳатман тасдиқ мекунанд ва бозӣ идома меёбад. яъне ҳоҷат ба он нест ки ҳар як ҳолатро ҳатман довар рафта худ аз наздик бубинад. аз авт зуд футболбозони дастаи Истарафшан тӯбро ба бозӣ дароварданд. Асадбек Зиёзода
пас ба марказ. Инҷо ҳаракати зебои Сафаров, аммо бенатиҷа. Зиёзода хеле хуб инҷо боз ҳам комёб шуд. идомаи ҳамларо тавассути канори рост мебинем. Файзиев, Саидшо Бозоров, пас ба марказ. Бобур Қосимов, зарбаю натиҷа надод. Иноятов ба Бобур Қосимов пас медиҳад. Боз як ирсоли дигар ва ин партофт ҳам натиҷа наоварда истодааст. иброҳим Зокиров паси ӯро дидем. Инҷо акнун идомаи талошҳои Шоҳин Аббосиён ва бубинед ки аз ин вазъият Аббосиён ҳам боз як партофти дигарро ба дастааш равон мекунад ки натиҷа намедиҳад. бисёр хуб аз канори рост буд, аммо дар ҷаримагоҳ футболбозони дастаи Тарафшан нестанд. берун аз он бошад як бозигари дигар хост ҳамларо давом диҳад, лек комёб намешавад. аз рӯи хабарҳои охир Истарафшан дар равзанаи гузариши тобистона мехоҳад тағйиротҳои назаррас дар ҳайат ворид кунад. зеро ҳолати феълӣ ва мавқее ки дар ҷадвал доранд онҳо дастаро қонеъ намекунад ва мебинем трансферҳое ки дар нақша аст чӣ гуна хоҳанд буд ва фурсати беҳтарин инҷо дарвозабон наҷот медиҳад. чӣ имконияти хуберо боз ҳам футболбозони Истарафшан аз даст медиҳанд. Бобур Қосимов зарба зад. таваҷҷӯҳ кунед, вориди ҷаримагоҳ шуд, офсайд набуд инҷо ва дарвозабон ин зарбаро бартараф намуд. дарвозабони ҷавони дастаи Сардор севи бисёр муҳиме дошт дар лаҳзаи қаблӣ. Иноятов партофти тӯб аз сӯи ӯ. ин ирсол ҳам натиҷа намедиҳад. Асадбек Зиёзода ба Қаффо пас медиҳад ва баъд аз чанд лаҳза дар ҳайати Сардор ҳам мо тағйиротҳоро мебинем. акнун агар бозие ки Сардор дар қисми якум дошт ва бозие ки дар нимаи дуюм нишон медиҳад муқоиса кунем, хело тафовутро мебинем. нисбатан сустар дар нимаи дуюм бозӣ доранд шогирдони Рустам Хоҷаев. тавре дидед Абубакр Сулаймонов дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. некрӯз Зокиров аз майдон гирифта мешавад. Раҷаббек Хушвақтов бо рақами 10 ба ҷои ӯ ба майдон мебарад ва ҳамчунин Шоҳин Аббосиён майдонро тарк мекунаду ба ҷои ӯ Аҳмадҷон Шоев футболбози ҷавону умедбахш вориди майдон мешавад. узви дастаи мунтахаби ҷавонони кишвар аст ва қаблан ба тими миллии асосии Тоҷикистон ҳам даъват шуда буд Аҳмадҷон Шоев. Асадбек Зиёзода партофти ӯ инҷо дар қабати дуюм футболбозони Истарафшан бартарӣ доранд. зарбаро мебинем, дарвозабон бармегардонад ва баъдан ба дарвозабон рафта каме бархӯрд. дар ҳамон лаҳза бозигари дастаи Истарафшан, аммо боз як ҳуҷуми бисёр хатарнок ва имконияти беҳтарин аз даст меравад барои Истарафшан. аз рӯи фурсатҳо ва имкониятҳое ки доштанд бозигарони Истарафшан дар қисми дуюм метавонем бигӯем аллакай арзанда ҳам буданд барои задани голи ҷавобӣ, аммо то кунун мо голро намебинем.
خب تکرارا دیدنمون لازم است که آیا برخورد با دروازه‌بان بعداً دیده شد یا نه. این حالتی که ضربه زده می شود کمی چنین به نظر می رسد که واقعا فوتبالبازی استرافشان با دروازه‌بان احدجان رحمتов برخورده است. هنوزم بحثایی که ما قبلا دیده بودیم باز ادامه می‌یابند. در هر لحظه که تنفس به میان می‌آید اینجا اگر اهمیت داده باشید زود به دعواهای خود باز هم شروع می‌کند جهانگیر سفرов. براکنون باز هم سردوار امیرجان خورکاشف با او میفهمونید که نه هر یک برخوردی کوچکی که در جریمه‌گاه میشود باعث تعیین پنالتی خواهد بود و توضیح هم میدهد که برای آنه که پنالتی گذاشته شود البته درجه قاعده و حیران کنی باید از میانه دیده بالاتر باید باشد. حتی اگر رفت و بازی امروزه با همین حسابی که 1-0 است و فایده سردار خاتمه یابد حتما استرافشان کوشش میکند در بازی جوابی در ماه اوگوست در خانه خود آن را جبران کند. اما جالب این است که داومی دقیقه باقی مانده چگونه سپری میشود. راستی با اون تشبسکاری و فعالی که استرافشان دارد احتمال آن که این تیم میتواند بازی را برابر کند تو رفت زیاد شده ایستاده است. زیرا سردار به خط دفاع می نشیند و ما حرفی که بالاتر در مورد استرافشان گفتیم یعنی اسطوری زیاد در خط دفاع آنها ندارند. سردار هم همچنین. پرتافت توپ ضربه با سر اما هم دیدید که این ضربه اجرا شده خطا می رود. عبدالجلیل منظرов دفاعگر مرکزی ضربه زد. خوب تاثیر همون مناسب قبلی با رحمتов احساس می شود. پاسی داده یعقوب احمدov خطا بود. بازیگران استرافشان در مرکز میدان توپ را گرفته حمله نوبتی خود را بر راه میمانند. اینک رسول توپ به جریمه‌گاه و ببینید که هنگامی برآمدن از موقع خود اکنون چی خطای صورت میگیرد هم از سوی دروازه‌بان و بعدا هم از سوی فوتبالبازی دسته سردار. به این ترتیب افیرم پنالتی تعیین کرده ایستاده از سرداوری رقابت امروزه. بیاید انتظار شویم صحنه‌های تکراری رو. اما از اشاره که امیرجان خورکاشف داشت این معنای آن را دارد که پنالتی گذاشته شد. شهزاد اینایتов توپ را به داخل جریمه‌گاه روان میکند. ضربه با سر بود. بعد از آن دروازه‌بان آمده به فوتبالبازی استرافشان برمیخورد. توجه کنید انا اینجا باز هم با جهانگیر سفرов. همچنین در هم برهمی که ما دیدیم یک بار برخورد چند فوتبالباز آنجا دیده شد. قسمی زیادشون از هیئت دسته سردار بودند. و حالا میبینیم که خلاصه این نهایی چی میشه. البته در این گونه موردها وار دخالت مستقیم خواهد داشت. این یکی از آن 4 حالتی است از روی قانون قاعده قبلی که حتما وار تفتیش کرده میبرد. آن تحولات و نوگانی‌هایی که بود تا کنون دوستان گرامی حالا در ما جاری نشدن از موسم نو خواهند بود. اما اینجا از حجره وار هم تصدیق میکنند که پنالتی است. بله
пеналти тасдиқ шуд ва барои иҷрои он омодагӣ мебинад Асадбек Зиёзода, футболбозе ки албатта аз ҳамон ҳолати қаблан ба миён омада хело дар хиҷолат буд, яъне ӯ пасро ба қафо дод, агарчанде иштибоҳ набуд аз сӯи ӯ, аммо дарвозабон натавонист ҳамон вазъро дуруст ба роҳ монад ва мо шоҳиди автогол ё гол ба худӣ шудем дар дақиқаи 31. Акнун ӯ мехоҳад ҷуброн кунад он иштибоҳи қаблиро ва барои иҷрои пеналти капитани дастаи Истарафшан омодагӣ мебинад. Асадбек Зиёзода. Ҳоло мебинем зарбаи ӯ ва дарвозабон гарчанде пайдо мекунад, аммо бисёр хубу дақиқ Асадбек тавонист ба дарвозаи ҳариф тӯбро ҷо кунаду бо ҳамин ҳисобро 1-1 намояд. Он сухане ки болотар гуфтем, Истарафшан тадриҷан фаъол шуд, имкониятҳо пайдо кард ва ниҳоятан ба задани голи ҷавобӣ ҳам даст ёфт. Пеналти кор кардан ва аз он самаранок истифода бурданд. Асадбек Зиёзода ҳоло метавонед бори дигар бубинед чӣ гуна пеналтиро иҷро кард. Дарвозабони ҷавони дастаи Сардор самти зарбаро дуруст пайдо кард. Раҳматов аммо натавонист ин зарбаро рафт кунад. акнун мубориза боз шиддати нав мегирад, зеро дастаҳо фикр намекунам қонеъ мешаванд бо ин натиҷае ки ҳоло ҳаст. махсусан дастаи Сардор дар хонаи худ ҳатман мехост ин бозиро бо бартарӣ ҷамъбаст кунад ва ба сафар ба майдони хонагии Истарафшан ки як қалъаи фатҳнопазирам менамояд барои аксари дастаҳо, бо натиҷаи хуб аз бозии якум биравад. ин дар бозиҳои ҷом хело муҳим аст, яъне натиҷаи мусбии рақобати якум кӯмаки зиёде ҳам мерасонад. вале акнун Сардор бартарии қаблии худро аз даст дод. Қосимов партофти ӯ ба Файзиев, инҷо талошҳои Файзиев то ба охир дида мешавад ва Узоқов дар мубориза бо ӯ комёб шуд. Баъдан тавре мо дидем Ёқуб Ахмедов ро ба пои бозигари дастаи Истарафшан зада аз майдон берун. ва бубинед чӣ ҳолате барои дастаи Сардор ба миён омада истодаасту акнун байрақчаи довар ҳам баланд мешавад ва вуҷуд доштани офсайдро барои мо онҷо ишора кардан. ҳатман саҳнаҳои такрориро мебинем, аммо ҳоло рақобат давом меёбад. Зиёзода партофти ӯ ба Файзиев, аммо инҷо ин футболбоз тӯбро нигоҳ дошта наметавонад. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳаракатҳое ки Раҷаббек Хушвақтов дошт ва баъдан зарба зад. чунин ба назар мерасад ки ҳар ду даста аз нигоҳи бозигароне ки дар ҳайати захиравӣ доранд иқтидор ва имкони қавӣ кардани бозии худро надоранд. Раҷаббек Хушвақтов дар як ҳолате ки албатта ҳуҷумро давом додан мумкин буд, ба осонӣ тӯбро аз даст дод. ва даст афшонии Рустам Хоҷаев ҳам аз ин аст ки чӣ гуна дар ин ҳолат ӯ ҳаракат кард. хуб, дар ҳайати захиравии дастаи Истарафшан ҳамлагари ҷавону умедбахш Муҳаммад Иқбол Аминзода ҳаст. дар чанде аз бозиҳои қаблӣ дар Лигаи Олӣ махсусан намои хуб дошт, аммо то кунун сармураббӣ Амин Субҳонӣ ӯро ворди арсаи рақобат накардааст. танҳо ду нафар то ҳамин лаҳза сармураббӣ иваз кард.
Сафаров қойдаи бозиро вайрон мекунад ва баъдан байни ӯ ва бозигари дастаи Сардор як бархурде ба миён омад. ҳоло довар кӯмак мекунад ба Ҷаҳонгир Сафаров то аз ҷои худ боло шавад. ва медонед онҷо ду футболбози узбек маслан ба ҳам бархӯрданд. Миркобил Локаев ки дифогари узбекистонӣ дастаи Сардор аст бо Ҷаҳонгир Сафаров ҳамлагари узбекистонии Сарафшан бархӯрд доштанд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. Аз бозигарони дигаре ки дар ҳайати захиравии тими Истарафшан боқӣ монданд, дарвозабон Беҳзод Ҳакимов, ҳамчунин Искандар Орипов, Абдуқаҳҳор Қодировро бо ҳамроҳии бозигаре ки болотар гуфтем Муҳаммад Иқбол Аминзода метавон ёдовар шуд. ҳуҷуми дастаи Сардор вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд, аммо ту балакай аз майдон берун шуда. дар ҳайати дастаи Сардор бошад киҳо метавонанд ба майдон бароянд. рафти ҳуҷумро як бори дигар мо мебинем. бале худатон метавонед амин шавед ки пеш аз иҷрои партов алакай ту аз майдон берун шуда буд. Қурбонали Бобоев дарвозабони бо таҷриба, ҳамчунин Ҷаъфар Исмоилов, Идрис Бикмайкин, Валишер Раҳматов ва Маҳмад Раҷаб Қандов бозигароне ҳастанд ки дар ҳайати захиравии дастаи Сардор ҳоло қарор доранд. инак фурсати ивази футболбози навбатӣ фаро мерасад. Асадбек Зиёзодаро аз майдон мегиранд ва ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд бо рақами 17 Искандар Орипов. ҳоҷиакбар Узоқов партофти ӯ натиҷа надод. Искандар хато кард. бубузе ки навакак ба майдон баромада буд ва бубинед чӣ фурсате дар ин байн барои Сардор ба вуқӯъ мепайвандад. лек кӯшиши боқафои сар зарба задан, умуман тӯбро бо сар ба дарвоза равон кардан аз сӯи Раҷаббек Хушвақтов натиҷа надод. бозӣ давом ёбад мегӯяд довар. даъвоҳо дар мавриди он ки тӯб ба даст расида буд натиҷа надод ва тӯбабоии футболбозони дастаи Сарафшанро дидем. вазъияти хатарнок аст. имконияти беҳтарин дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад ва баъдан боз як дифогари дастаи Сардор тавонист аз голи дуюми эҳтимолӣ ҳамдастаҳояшро наҷот диҳад. хуб таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолате ки ба миён омад. хато аз сӯи Ёқубҷон Ахмедов буд. фурсати бисёр хуб, зарбаи задаи Искандар Орипов ва дар ниҳояти кор тӯбро Муҳаммадҷон Исоқов аз болои хат берун мекунад. тағйиротҳо ба фикрам хело дер дар ҳайати дастаи Сардор инҷо анҷом дода мешаванд. Ёқубҷон Ахмедов бо ҳамроҳии Иброҳим Зокиров аз майдон гирифта мешаванд ва ба ҷои онҳо Идрис Бикмайкин ва Муҳаммад Раҷаб Қандов ба майдон мебаранд. иштибоҳи қаблие ки аз сӯи Ёқубҷон Ахмедов буд метавонист ба голи дуюм ҳам оварда расонад.
ва бубинед дар нимаи якум комилан бозии дигар аз сӯи Сардор буд, дар қисми дуюм тамоман бозии дигар. ҳамчунин барои Истарафшан ҳам ин ҳарфҳо ҷо дорам. аммо ростӣ барои дастае ки дар майдони хонагии худ дар назди мухлисонаш бозӣ мекунад ва кӯшиш дорад дар бозии якум натиҷаи мусбиро нигоҳ дорад. бозие ки дар қисми дуюм Сардор нишон дод хос нест, яъне набояд дастаҳое ки бо он шарту шароите ки мо гуфтем ҳамин гуна бозиро дар нимаи дуюм нишон диҳад. аз ҷониби дигар бояд фаромӯш накунем инҷо фаъолии бисёр хуби Истарафшан, иштиёқу завқ ва ангезаи бузурги онҳо барои касби натиҷаи мусбӣ аз бозии якуми даври чаҳорякниҳоӣ онҳоро ҳарчи бештар ба ҳамла ташвиқ мекард, водор мекард ки Истарафшан фаъол шавад ва баъд аз чанд ҳуҷуми хатарноки оғози қисми дуюм онҳо дарк карданд ки фурсатҳои хуберо метавонанд дар миён гузоранд ва боз имкониятҳои голзанӣ ҳам ба вуҷуд омад. дар ниҳояти кор як гол ҳам заданд. 5 дақиқа зам шуд ба қисми дуюми бозии дастаҳо ва ҳоло мебинем ки дақиқаҳои поёнӣ бо чӣ анҷом меёбад. вайрон шудани қоидаи бозӣ дар ин ҳолат як вазъияти стандартии дигар ба фоидаи Сардор. қаблан дидем ки яке аз чунин ҳолатҳо ба чӣ оварда расонид. зидди Раҷаббек Хушвақтов қоида вайронкунӣ ба назар расид. ҷагвар Узоқов ва бубинед ин зарбаи рости ӯ ба чӣ оварда мерасонад. ҳисоб 2-1 дӯстони гиромӣ. чӣ ҳолате ба миён омад. ростӣ ба фикрам боз як хатои дигари дарвозабони Истарафшанро мо шумо дидем. гол ба номи бозигаре навишта мешавад ки аз ҳайати захиравӣ вориди майдон шуд. Идрис Бикмайкин дар дақиқаи сеюми иловагӣ Масъуд тӯбро ба дарвоза ҷо мекунад. зарбаи ҷаримавӣ бошад бевосита рост аз ҷониби Ҳоҷи Акбар Узоқов равона гардид. ҳоло мебинем боз саҳнаҳои такрориро ва барои мо беҳтару хубтар намудор хоҳад шуд. зарба иҷро мешавад. бибинед дарвозабон тӯбро бармегардонад ва дар бозиёфти он аввалин шуда Идрис Бикмайкин фаъол буду тӯбро ба дарвоза равон кард. хуб, саволи асосӣ ин аст ки дар ҳамон лаҳзаи охир ҳам маълум мешавад офсайд набудааст. голро ба ҳисоб гирифтанд ва бозӣ давом меёбад. ду иштибоҳи бисёр дағал имрӯз ба дастаи Истарафшан воқеан ҳам гаронӣ хоҳад кард ва бисёр гарон меафтад. ин чиз аллакай дақиқан маълум аст. онҳо як хатои дар қисми якум доштаашонро ҷуброн карданд. бо пеналти дар дақиқаи 81 ҳисоб баробар шуд, аммо баъдан боз хато карданд. дигар вақт барои онҳо кам боқӣ мемонад ва шояд фурсати ислоҳи вазъ ҳам дар ин байн пайдо нашавад. артофти Раҳматов ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф. Раҷаббек Хушвақтов комёб шуд, аммо натавонист пасро ба ҳамдастааш равон кунад. бозигарони Сардор тӯбро мегиранд. аз дур як зарбаи дигарро мебинем. чӣ гуна дар ҳамон лаҳза тӯбро аз дасташ раҳо кард дарвозабон Дилшод Дадабоев. ҳанӯзам фикр мекунам барои худи ӯ ва мухлисон алоқамандони дастаи Истарафшан фаҳмо нест.
дарвозабони бо таҷриба аз солиёни зиёд дар як қисме аз дастаҳо байси дарвозабони дуюм фаъолият дошт, баъзан вақт байси дарвозабони якумам ҳунарнамоӣ мекард, аммо чунин иштибоҳҳои дағал ва хатоҳои нобахшиданӣ дар як бозӣ ба якборагӣ ду бор ба он роҳ додан метавонад ба рӯҳу равони бозигарон ва дар маҷмӯъ рақобатпазирии даста таъсири манфии худро гузорад. талошҳои бозигарони Сарафшан давом дорад. ки аввалин шуда ба тӯб мерасад. Инҷо бозигари Сарафшан пешдастӣ кард. Дилшод Дадабоев ирсоли ӯ ба маркази майдон натиҷа надод. бо дар назар дошти оне ки кӯмаки тиббӣ расонида шуд ва баъдан боз таҷлил аз гол буд. аз 5 дақиқа вақти илова кардаи довар метавонем бигӯем 2 дақиқаи он беҳуда талаф ёфт. ва акнун тамом садои меӯшта ки довар Амирҷон Хоркашев баланд мешавад. ӯ бозии якуми даври 4-1 ҷоми Тоҷикистон бо иштироки дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва Истарафшани Истарафшан ҷамъбаст шуд. Сардор дар ин бозӣ 2-1 ғалаба кард. бозии бисёр хубу ҷолиб ва ҳуҷумкорро ҳар ду даста барои мо пешниҳод намуданд, чӣ дар қисми якум, чӣ дар қисми дуюм, ва ба ин тартиб дидори имрӯза хотима меёбад. бисёр сипос мегӯем ки тӯлини муддат моро ҳамроҳӣ кардед. то гузоришҳои баъдӣ комёб пирӯз бошед. хайр.